салому дуруд дӯстон, маоши аз ҳама калонтарин дар олами варзиш ин маоши футболбозон мебошад. Аммо ҳамаи бозингарон хуб мефаҳманд ки онҳо максимум то 40 солагӣ чунин маоши калон гирифта метавонанд. Аммо агар ту буфон бошӣ, пас то 50 солагӣ. Бинобар ин футболбозон пешакӣ маошҳои худро ба бизнесҳои гуногун маблағгузорӣ мекунанд ва кӯшиш менамоянд ки худро дар дигар соҳаҳо бисанҷанд. Дар ин видео мо оиди шавқовартарин ва сердаромадтарин бизнеси футболбозон нақд хоҳем кард. Пеш аз оне ки барномаро оғоз кунем, дар комментария нависед ки агар шумо 10 миллион доллар медоштед, чӣ гуна бизнес мекардед? Навиштед? Ин тавр бошад, сар мекунем. ин видео бо сарпарастии 1x сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot. Ҳамаи ин дар ширкати бовариноки 1x. Маълумотҳои зарура дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. қариб дар ҳамаи дастаҳо ва хусусан топ дастаҳо якчанд футболбозоне ҳастанд ки ресторан ё бар доранд. Аз чӣ сабаб бошад ки чунин бизнес байни футболбозон ва тренерон хело машҳур аст? Ҳамчунин меҳмонхонаҳо ва бренди либосҳо низ ба ин рӯйхат дохил мешаванд. Ҳамчунин футболбозоне ҳастанд ки дар бизнеси худ аз футбол дида бештар маблағ ба даст меоранд, аммо шумораи онҳо хело ком аст. Бинобар ин дар имрӯза видео мо оиди чунин бизнесменҳо нақд хоҳем кард ва бизнесҳои дар ҳақиқат шавқоварро дида мебароем. Аз ҳама мисоли хуби бизнеси муваффақ маблағгузории Матео Фламениро шуморидан мумкин аст. Бозингари фаронсавии аниқтараш собиқ футболбоз охирон маротиба соли 2019 дар ҳайати Хетафе ба майдон баромада буд. Ӯ карьераи худро ба анҷом расонд, аммо аз ин чиз на чандон ғамгин аст. Ӯ корҳои дигареро дорад. Гардиши бюджети ширкате ки Фламени роҳбари он аст, дар як сол 30 миллиард евроро ташкил мекунад. Бале, шумо шунидед? 30 миллиард евро. Соли 2008 Матео ҳамроҳ бо дӯсти химики худ Пасхуале Гратане ширкати GF Biochemicals-ро созмон дод. Фламени ба маблағгузорӣ ҷавоб мегӯяд, Пасхуале бошад барои идея. 7 сол оиди ин ширкат касе хабар надошт. Ҳатто дар оилаи футболбоз аз ин бизнеси ӯ хабар надоштанд. Аммо соли 2015 ҳама ҷаҳон ин ширкатро шинохт. GF Biochemicals тавонист миқдори зиёди нефти аз ҷиҳати экологӣ тозаро истеҳсол кунад. Ширкати Фламени ба чунин дараҷа баромад ки бо як қатор давлатҳо ҳамкорӣ мекунад. Вақте маблағи калон сарф мекунӣ, ҳеҷ гоҳ натиҷаашро намедонӣ ва ин стресс аст. Аммо ҳатто дар оғози кор ман мақсади сарватманд шуданро надоштам. Пас аз як соли фаъолияти мо, агар касе ба ман мегуфт ки омодааст ширкати маро бо ними нархе ки ман ба он сарф кардам харидорӣ кунад, ман розӣ будам ки онро фурӯшам. Аммо ҳозир ҳолат тамоман тағйир ёфтааст, гуфта буд футболбоз дар интервюи худ. Дар ҷаҳони биохимия ҳама номи Фламениро мешиносанд. Ӯ ҳамеша дар форумҳо иштирок мекунад ва нуқтаи назари худро оиди ҳолати экологӣ дар ҷаҳон баён мекунад. Бояд гуфт ки бе ҳамдастагони худ дар Арсенал Матео шояд наметавонист муваффақ гардад. Якчанд сол пеш ба бизнеси ӯ Касиелни, Клиши, Озил ва Расиски маблағгузорӣ кардам ва фикр мекунем ки ҳоло фоидаашро ба даст оварда истодаанду хурсанд мебошанд. Мо бошем мехоҳем ки шумо бо дастгирии канал моро хурсанд кунонед. Инҷо сухан оиди пул намеравад. Аз шумо обуна шудан ва аз мо бошад видеои босифат. Бад нест. Бо ҳамин нақша корро идома хоҳем дод. Боз як футболбозе аст ки тавонист аз ҳисоби нефт маблағи калон ба даст орад. Ситораи ҳақиқии Шахтёри Донецк дар солҳои 2000 Жулиус Агахова аз Нигерия буд. Пас аз Украина ӯ ба Премер-лигаи Англия рафт ва онҷо кораш барор нагирифту боз ба Украина баргашт ва карьераашро инҷо дар 31 солагиаш тамом кард. Баъдан карьераи бизнесменро оғоз кард. Жулиус аввал дар сохтани хонаҳо дар ватанаш ва баъдан дар Лондон маблағгузорӣ мекард. Ана баъдан ӯ маблағгузории худро ба ширкатҳои газу нефти ProLike in Energy оғоз намуд. ҳоло ҳам ӯ дар ин ширкат директори иҷроия аст. Дар ҳисоби банкии Агахова на камтар аз $100 миллион аст. Барои футболбозе ки дар Украина бозӣ кардааст, ин маблағи кайҳонӣ мебошад. Робби Фаулер легендаи Ливерпул аст, аммо зери ин ном на танҳо футболбоз, балки бизнесмени калон низ фаҳмида мешавад. Сарвати Фаулер бештар аз $100 миллион ташкил мекунад. Бизнеси ӯ асосан фурӯхтан ва ба иҷора додани хонаҳо ва қасрҳо мебошад. Футболбоз чунон дар ин соҳа пешравӣ кардааст ки ҳатто академияи фурӯши хонаҳоро таъсис додааст. Курси омӯзишӣ дар академияи ӯ дар 3 рӯз 1500 евро мебошад. Фаулер боз як бизнеси дигар дорад. ӯ ба парвариши аспҳои зотӣ машғул аст. Аспҳои ӯ дар Британия яке аз беҳтаринҳо ба ҳисоб мераванд ва онҳо зуд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ғолиб мегарданд. Шавқовар аст ки Робби ба он нигоҳ накарда ки аз асп метарсад ва аз онҳо аллергия дорад, ба ин бизнес машғул аст. Аммо инҷо гап оиди сум меравад. Ба фикрам нафаре нест ки аз сум аллергия дошта бошад. Мо дар замони технология ва интернет зиндагӣ мекунем ва бинобар ин бисёре аз футболбозон ба ин бозор ҳам дохил шуданд. Яке аз пешрафтатаринҳо дар ин соҳа ин Роберт Левандовски аст. ӯ ба лоиҳаҳои интернет, платформае ки дар он одамон маҳсулоти фермериро харида метавонанд, сомонае ки дар он духтар
духтарон нархҳои кошонаҳои ҳуснро бо ҳам муқоиса карда метавонанд. Сомона барои фурӯши либоси арӯсӣ ва гулдаста маблағгузорӣ мекунад. Ҳамчунин Криштиану Роналду низ ҳамин хел сомона дорад. Сомонаи ӯ мобито имкон медиҳад ки нархи беҳтарро барои маҳсулот дар мағозаҳои наздиктарин пайдо кунӣ. Ҳамчунин Роналду барои телефон якчанд бозӣ ва барномаҳо дорад. Мисол Роналду Kick and Run, CR7 Selfie. Ҳамчунин набояд фаромӯш кард ки Роналду бренди либос, меҳмонхонаҳо, ресторанҳо дорад. Аз рекламаҳо низ ӯ пули калон мегирад. Вале аҷибтарин бизнеси Криштиану Роналду ин клиникаи махсус дар Мадрид аст ки Inspire ном дорад. Ин клиника ба часпонидани мӯи сар машғул аст. Бинобар ин агар сари шумо мисли биёбон беҳосил бошад, марҳамат, клиникаи Роналду шуморо дар Мадрид интизор аст. Лионел Месси ҳам бизнесҳои худро дорад. Ӯ асосан ба бизнеси меҳмонхонаҳо машғул аст, аммо ӯ ҳам мисли Криштиану Роналду якчанд бизнесҳои аҷиб дорад. Соли 2020 Месси ҳоло миллиардер набуд ва нақша дошт ки дар Хитой парки дилхушӣ боз кунад, вале аз сабаби пандемия ин кор ба таъхир гузошта шуд. Ин паркро баъдан сохтанд ё не, мо хабар надорем. Бинобар ин бизнеси аҷибтарин Месси ҳамин ҳоло дар Барселона ҷойгир аст. Ин сирк аст ки номаш Месси де Сима Cirque de Soleil мебошад. Месси сирки худро 1 феврали соли 2019 боз карда буд. Бо ҳамин тамом дӯстон, умедворам ки барномаи имрӯзаи мо ба шумо ҷолиб буд ва шумо аллакай лайкҳои қиматбоҳои худро гузоштед. Бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. Хайр то барномаҳои дигар. Муваффақу пирӯз бошед.